Ассалому алейкум, мухоҷирони азиз. Аз шаҳрҳои Россия, Москва, Санкт-Петербург, Краснодар, Красноярск, Крым, Ростов, Новосибирск ба Ӯзбекистон, шаҳри Ташкент официальный рейс дорем. Метавонанд мухоҷирони Тоҷикистонам через пересадка ба Тоҷикистон раванд. Барои пешакӣ чиптаҳоро гирифтан ба номери +7 965 172 0808 +7 965 172 0000 занг занед. Мо дуогӯи он ҳастем, ки мухоҷирон соғу саломат ба ватанашон баргарданд. Дар ин видео лайк монед ва ба канал подписатсия кунед ва ба хабарҳои нав бохабар бошед. Ассалому алейкум, мухоҷирони азиз. Аз шаҳрҳои Россия, Москва, Санкт-Петербург, Краснодар, Красноярск, Крым, Ростов, Новосибирск ба Ӯзбекистон, шаҳри Ташкент официальный рейс дорем. Метавонанд мухоҷирони Тоҷикистонам через пересадка ба Тоҷикистон раванд. Барои пешакӣ чиптаҳоро гирифтан ба номери +7 965 172